Алабая, ина нигоҳ кун, ранги шерай бародарҷоно нигоҳ кун. Салом алейкум ҳама каса хубен тенҷем бародарҷоно, ина нигоҳ кунед. Ин бозори Бурҷишариф саг бозор. Ина ин саг 800 сомон. Нек саг фасон. Ина нигоҳ кунед. Я адметка кун, ина диди точка шада мемона. Ина 800 сом бо савдо дорам, мегам муомила дорам. Ана нигоҳ кунед бародарҷоно. Наҷа саги пеш бузургам бигем. Хато намекунем, 2500 сомон мегам, мо муомила дорам. Ҳарудаш чия? Алабай. Алабая, на. Ютубая. О, ина рӯзнома экскаватор бинаед, ҳамира мебинед. Правай экскаватор дар кора, правай мошин марама. Номеро телефони ма 8 921 908 07 48. WhatsApp шкор мекунед, чиқар мебинед? Мо дар сагбозорем. Ана нигоҳ кунед бародарҷоно, нигоҳ кунед. Саг чия пародаш гуфти? Алабай. Алабай чушмош сурха ё тай чушмош? Алабая, ина нигоҳ кун, ранги шерай бародарҷоно, нигоҳ кун. 1000 сомон мега, ихрид намеояд дар камера. Ина. Дидед, ну? Як комментарий хуб бинависен, ҳам права бигем, тамом сои права мекунем бародарҷон. Ҷои корам ёрдам метум то. Бо муомила дошта 1000 сомон. Марама. Питбул. Ана нигоҳ кунед, уҷа дидед, ну? Бия питбул. Чанд сом буд? 2500 гу. Ана нигоҳ кунед, ина бачаш кичкош 300 сомӣ. Очаш ҳам мефурӯшӣ? Ана. Питбул. Питбул. Нигоҳ кунед, саги чупонӣ аю? Саги чупонӣ, гусуш бирдагӣ 600 сомон мега, бо муомила дорам. Ина марама. Ҳамя мухлис гуфт ки акай зори ҳамун сагбозора сиёмка ку. Ина рафтем. Лехтане абаҷа. Ина нигоҳ кунед бародарҷоно. Ина 1000 сомон мега. Гардана биран, гардан ширай. Бу цвет паланг да. И сиёҳ чанд овчарка? И 400 сом. Ина нигоҳ кунед, чӣ хел маъқулда аст. Ина нигоҳ кунед. Кубки эй бачаҳо барои правагирӣ ҳамаш омодагӣ инҷо да акаи зоӣ Зоира привет передавать. ина бачаҳо ҳама да ина инҷо ҷамъ шудагӣ